Омина, э, Омина, Омина, боги дагмае наврум ҳабадам тоба. Нигаҳ ки дар ҳамин бехи дом буд, 5 секунда несту нобуд шид. Мех чапарака тох чапарака, як дам да ин лаби кӯчаҳай, як дам дига да ӯ лаби кӯчаҳай. Ҳақ илоҳирам, нигаҳш куне. Эхай, шумо бирен, ман миём. Ё чамай инҷо чизе гуфтаистай. Омина, хона биё. Намешнавам аиҷа. Чӣ намешнавӣ? Ман намешнавам, чӣ мегӯй? Миём ҳозир. Наврумаҳам пареда бозӣ менам, гуфтум ака. Ҳозир ами даҳнаки дега мегирем, ҳуй метуман амихе ку бар фархи сарат мезанам. Зуд хона, ҳес кун. Тоба, нигаҳш кун, хона биё мегум. Тоба, камрӯзат наметай, нав меврӯи, мегӯй бозӣ кунам, бо файродат менам хона. Агар остинома боло каҳам, ума ҳам пешро дар сарат як муҳ намемонад. Ира дониста багир. Ума ҳам шармандам кардам гехидом.